бай. Ассаламу алайкум, марҳамат тамошокунед дар канали Автодубай.tg. боз ятаи дигар Toyota Camry 2 бардоро XL. Мотори 3.5 кати 6 цилиндра бардоро 10-11 мо тонировка ҳуҷҷат доштааст. соли 2011 гуфтем. Нарх нигоҳ кунед 135000 сомон нарх фаристодан. боз муомила доштааст, арзон карда мешудааст бардоро. аз рӯи винколаш кадом тарафаш камтара харош дагар, қачақ дагар удар надоштааст бардоро. Винкола занед бинед бо худатон срочни. Марҳамат бардорҷон, тамошо кунед, на худи фуш тоза, без кришои доступ, искача шода, баломашам нав, мошинча албатташ беҳтарин аст, барои ҳамин нархашам нарх аст. 135000 фаристодан, боз муомила доштааст бардор. Салон ҳозир тамошо мекунем, диска балончош нав, хуб, ҳолати салон, кожни салон, дидед бардор, кожни салон, мебелни салон, инҷа бардор донкачои истодаги аст. Классика шудаги бошудам, неки бардор заводской пудонкаш авловош кадаги. Классики задagi надорад, ҳамҷаш мисол шикафи дерса хурдаги надорад. Эс ключевой доступ бардоро, сидениш лифт мешад, винкол дадор 11 сам, даҳи моҳи 08 бардоро. Кожни руль, мультируль, кондиционер чош кор мекунад бардоро. Дидед на, довоқзони климат контрол мешад, старт-стоп, обогрев сидени, пробегаш чанд бошад ахмина. Пробегаш бардоро 247000 мил гаштаги дошт, ошибка неки умуман надоштааст бардоро. Не қавлат дорад, лукош ҳам ҳаст. Компас автозатинин дорад, кондиционераш хушроат кор карда шудааст. Чӣ хел аст бардорҷонои ман? Бай аст. Марҳамат дӯстед кунед, муомилаи хушрӯ дорад, биёед аз оми канали мо гап занед. Лайк фаромӯш накунед, бо канали Автодубай.tg бошед бардорам. Ташаккури зиёд. ина гирвай безан прадои фон ҷудо кун пештар бурод прадои. ҷонои ману ана шабатон ба хайру шодӣ бошад. Марҳамат тамошо кунед дар канали Автодубай.tg. боз ятаи дигар Lexus LX 570. LX 570 бардорҷонои ман мотори дизели кати бардаро. Европа соли 2017. Неки ҳам дизелошо ман бардаро. Ақибошо 570 шилдик дора на. Мотори 4.5 8 цилиндраи дизел аст. ҳолаташ бисёр хушрӯ, 6 моҳ 7 моҳи дигар тонировка ҳуҷҷат дорад. Радной краска 2 калитаб аст. 100000 километр пробег кати харидоро бошад. марҳамат кунед, срочни фурӯхта мешавад. нарх 545000 сом, боз муомила дорад. барои подписчикои Автодубай.tg бардорҷонои ман лайка намоед намешавад бардаро. марҳамат тамошо кунед хушрӯ. Хуб, ҳолаташ идеални пневма подвеска дорад бардаро. камераи 360 градуса дорад. кузуфош тоза, 4 диска балон нав. ягон камбудӣ надорад. гарантияш ки равед бардаро хати устотон бинед бардаро. проверка кунед, махқул кунед, савдо кунед, гиред. LX 570 бардор. Бай аст номи мошинча бардор. Ина супериораш хеле даст бо. Супериораш ин комплектацияш бошад. Бошад гӯкни бардор. Се қатора мешад медондам. Неки падар калони Lexus аст. Дина LX 600 реклама карда гиде. дар хотиратон бошад агар. марҳамат ҳолати салон, салона бинед ҷигари аст, не хеле шторкача ошам аст бардор. Шторкача шумоне. ина сиденияш бардор, ин пешвақт мерад. лифт аст, ка хекала фаҳмо мерад. пешвақт мерад. сеюн қатораш ҳам аст, сиденияш рост кардан дар кор, хубондаган. ақибош дефлектор дорад. инҷа ягон чи дорад ё не? О, дорад коина. мультимедиа, обогрев сидени, вентиляция сидени, ҳама чи доштааст. 4-зони климат контрол доштааст бардор. марҳамат кунед. хуб, сидени лифт, памят сидени албатта дорад бардоро. обогрев руля, мебелни руль, мультируль, писток 107000 километр пробег доштааст. родной монитор, я боз заводид кунем бардоро. неки бовар кунед бардорҷоно, мошини беҳтарин аст. ҳавас мекунам хеле мошина ки бардоро мован худованд расоматам хеле мошина гуфта. режимошо нигоҳ кунед, ранги самолет бун бисёр кнопка дорад. ана вентиляция сидени, обогрев руля, инаш режим бардоро. хай манам қиқаша мефаҳмам. ҳамаша нафаҳмам. пневма подвеска инаш, инаш ҷостик аст бардоро, инаш электронный ручник аст бардоро. хуб, багажош хайба кнопка шуда маҳкам мешад. 2 климат контрол, старт стоп, ана хеле мекунем бардоро. камераи 360 градусаш. дидед бардоро чӣ хушроат аст. марҳамат кунед, на ки ба махқул шудаи мошинча. кания бор гап занед, ки ба махқул шудаи. ки мехоҳад анахе мошинча дошта бошад бардоро. кания камитара нависед кани бардоро. касе ҳавас кардаги бошад, як лайк азед кунед. бегзор аз ин зураша гиред бардоро. чӣ хел аст бардорҷонои ман? марҳамат кунед. фикротон ҳатман нависед, лайк фаромӯш накунед. бо канали Автодубай.tg бошед. аз канали мо мошина арзон дафтар на хел мошина хушрӯ метавонед тамошо кунед. ташаккури зиёд. бардорҷонои ман шабатон ба хайр бошад. марҳамат тамошо кунед дар канали Автодубай.tg. боз ятаи дигар Lexus RX 350 соли 2011 буд бардоро. мошини Европа будааст.
хушрак аст ки 195000 сомон 300 боз муомила доштааст. Номерошам падарка дискачош хушру балоношнав ҳолат аст бардарҷонои ман беҳтарин бе ягон камбудӣ аст. Нигоҳ кунед бардарҷонои ман хато накунам 350 гуфтам бахшиш бардаро гибрид аст 450 мешавад гибридошо ара ҳамин 195000 сомон гуфтам чӣ ба қимати бача мегум нархи қимат мондестим не мега қимат гирифтагим баъд хит кардам ки гибрид даст бардаро гибридошо қимат мешавад худатон медонед хушрак аст гибрид бошад уже нархаш арзанда аст бензин бошад қимат бардаро бензин баша нархои нагиред гибридҳо бардаро нархошон хеле фарқ мекунад қиматтар гибрида меарзад хеле нарх бо темболи европа салон бисёр ранги экспорт барин аст стопошам стопои нав рестайлинг аст балонош нав бардаро салонош хушрак аст ина кожни салон салони сиё бардаро иде чире чётка шумализатсия дорад без ключҳои доступ дорад бардаро не нигоҳ кунед охи мошина европа гуфтам бардаро аку нигоҳ мекунем мошин бардаро америка 2000 америка аст охи 2010 хай 11 америка аст европа нест бардаро барои ки европа гуфтам ман винкод надида шумо ба европа гуфтам бардаро бахшиш рулои экспорт дорад липисток дорад бардаро яки штокаш ба километр аст на штокаш ранги европа аст бардаро барои ҳамин акаҳои европа аст калид чабем биёранози ҳолати салончош бардаро марҳамат кунед на гибридош хушру кор мекунад обогрев сидения вентиляция сидения ана мезани мебинем заведид мекунем оҳо ина нигоҳ кунед телефону накчиқа хушру заряд мекунам дорад ҷош подсетка доштааст пробегаш бардаро 222000 километр ин мошин канада гӯем канада не чӣ калини пробегааш километр аст ё винкода занединед бардаро онҷо ҳамаш бояд ки маълум шавад ва бардарҷоно чи аст рулои экспортӣ аст на ҳолати салонош бардаро рули экспортӣ ва бардаро ба кабинкачошам ҷамъ мешудааст 2011 хеле наворот надорад сарам топ хӯрдим мошинаро сига бовар кунед бардаро нимаш рестайлинг аст нимаш простой нимаш европа инаме хеле тофта истодааста бардаро ё винкода занед бинед ки чӣ гап аст дар винкод не ки нархаш арзанда аст рулчоша бинед рулаш худаш бардаро нормали пул мезади пистокдор ин аз экспорт аст чӣ хеле аст на бардарҷонои ман марҳамат кунед срочно 195 муомила дорад фикратон насед лайка фаромӯш накунед бо канали автодубай теҷе бошед бардарҷоно шабатон ба хайр бошад марҳамат тамошо кунед BMW 4 серия 420D мешавад бардаро мотори 2.0 дизели мотори B47 мотори майдаи мотори GC аст бардаро срочно 149000 сомон нархи беҳтарин кати мемонем бардарои ман харидоро бошад марҳамат танировка ҳуҷҷатҳои солона нигоҳ кунед чӣ хушрак аст мошинча бардаро гранд купе мешавад кузуфошон номерошам падарка плёнкаи чӣ кашидаги дидам бардаро мокри асфалт бардаро плёнка кашидаган сети худаш сиёҳ даст дискачоша бинед чӣ хеле небишли балонош дар ҳолати хуб камбудӣ дорад камбудиш ин ҳамин фараш бардаро дута кайсаш кор намекунад танҳо кайсаш гласкиёш кор намекунад кузуфош не ки дигар бад нест нигоҳ кунед плёнкаша нормал истодагӣ аст вале боша бинед чӣ хушрак аст шилдик ҷои М4 кати бардаро марҳамат ина харидоро бошад срочно 149000 сомон дизел мотори 2.0 дизели мотори бардарҷоно G6 гуфтем салон ҳозир мебинем ҳамин салонош дискачоша бинед чӣ хушрак аст гранд купе бардаро ан ҳолати салон кожни салон кожош дар ҳолати хуб бардаро светаш нархи сиёҳ аст ки дидам метавад светаш сиёҳ мошини европа хуб боз чӣ дорад пробегаш 200 чанд буд ба фикрам мебор заведид мекунем 250 буд хато накунам пробегаш проексия не надорад 252000 километр будааст мониторчошам ҳаст режим вождения электрокобра обогрев сидений двухзонный климат контрол старт-стоп автостоп дорад бардаро чӣ хеле аст на марҳамат кунед харидоро бошад агар саломош хушрак аст бад нест М-пакет аст оригинал М-пакет рулчошам аз худаш аст дидед бардаро чӣ хушрак чӣ хеле аст на бардарҷонои ман марҳамат кунед фикратон ҳатман насед лайка фаромӯш накунед бо канали автодубай теҷа бошед бардарои ман бай аст мошинча ҷонои ман дӯстдорони ауди ҳастед инҷа марҳамат тамошо кунед ане ауди A5 будааст бардаро соли 2010 мотор 2.0 дизели танировка ҳуҷҷатош ки камтар монда будааст ба фикрам як моҳ гуфтан хато накунем аз ҳамин сабаб бардаро нархи 110 гуфта истода будам мо гуфтем не расход дорад гуфта ҳуҷҷатоша гузарондан накор ку нархша розӣ кардем 95000 сомон не ки мегӯянд охирин нарх аст яъне бор тамошо кунед кадим бардарҷоно чӣ хеле аст ауди A5 будааст ки сип 31 аст светаш мошини европа дискачоша бинед диска ауди чӣ хеле аст светаш 31 полировка бинед бо чопки хушрӯ мешавад автопошам нигоҳ кунед не чӣ хеле дерскича аст марҳамат дӯстдорони ауди бошед агар срочно 95 охирин нарх салона мебинем мотор 2.0 дизел расход 6 литр 7 литр дарош без рамка будааст дароша бинед чӣ хушрак аст
ана ҳолати салонаш ҷигарӣ аст, кожни салонаш тоза наки. Кузовшам бардар полировкача кунедагар беҳтарин мешавад. Без ключҳои доступ дорад, сиденье лифт бардаро, ана кожош дар ҳолати хуб бад не. Пробегаш бошад 185,000 километр пробег дорад на ҳолати салон. Мошин бардаро старт-стоп гӯем, бали старт-стоп се мешавад. Ин хел мекунӣ заводид мешавад. Ин хел мекунӣ бардар. Дидед? Заводид мешавад. Хел мекунӣ меморад бардаро. Максимал каш 280 км/ч. Кожни руль, мультируль. Инҷа режимуш мультимедиаш на дар инҷо аст бардар. Климат контролаш дар инҷо аст бардар. Обогрев доштам гӯё киш беёни двухсонный климат контрол. Хуб, боз чӣ дорад ин монитор чам хушроак аст. Quattro бошад ё ниёзе мебинем мефаҳмем. Quattroш бардаро 4VD мешад машин чо. Quattroш. Чӣ хел аст на бардар ҷони ман? Ҳастед хел дорам. Марҳамат кунед. Срочни на бай аст. 95,000 сом охири нарх мегӯям. Биёед аз наздик тамошо кунед. Бачаҳои хубам бардаро мумкин бо ягон майдак арзон кунад. Ташаккури зиёд, лайка фаромӯш накунед. Бо канали Автодубай таҷи бошед. ҷонои ман марҳамат ки пурсида истодаги буд. Хундай санъатаи гибрид дар кора кафта. Ана барои шумо бардарои ман санъатачаи гибриди ҳолати беҳтарин ёфтагем. Ана ин мошин Корея аст. Нигоҳ кунед чӣ хел хушроак аст қаду қоматаш. 135,000 сом гуфта истодаги дорам. Барои шумо нарха нигоҳ кунед чанд пул барозӣ кардем. Солаш 2015 бардар ҷоно, мотори 2.0. Америка нест, 2.4 нест бардаро. Мотори 2.0. Тренировка ҷоташ ёфтем солона. ҳолаташ беҳтарин, комплектатсияш хушбӯйна. Саната. Аз хайр дора бардаро. 129,000 сом камтар муомила албатта ки дорад, камтар арзон карда мешавад бардаро. Диска балонош на пана. ҳолати салона бинед, кожни салонош бардаро чӣ хел хушбахт аст. Ана ақибошам обогрев сидени доштааст бардаро ҷоно. Без ключҳои доступ дорад бардаро. Сидени лифт. Ана сидени лифт гуфтем. Винкод бардаро 2015. Кожни руль, мультируль, монитораш хушрӯб дастам. Монитори бисёр калон аст. Монитора нигоҳ кунед, задаги Android аст. Устод Ҷурабек Муродов хондесро. Саломоша бинед, кожошам напана, обогрев сидени, двухсонный климат контрол, обогрев руля. Старт-стоп, пробег 269,000 км. Ошибка надорад, гибридош 100% қоидави кор карда истодааст. Марҳамат. Чӣ хел аст бардар ҷонои ман? Марҳамат. Фикротон наистед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Автодубай таҷи бошед. Бай аст. Ташаккури зиёд ба ман. Успех кунед. Бардар ҷоно, бозиятаи дигар Toyota Camry 2. Комплектация XL 4 диска балон нав. Ҳуҷҷатош соломо аст, мотор 2.5 аст. Марҳамат бардар, задагӣ надорад гуфта истодам, 0 зада. Хайрдоро ҳаст, хайрдоро, марҳамат кунед. 4 диска балоноша бинед на. Диска балончош на панав аст, кузовош тоза, 118,000 сом нарх гуфта истодам. Боз муомила доштааст. Марҳамат, метавонед биёед аз наздик хушрӯ тамошо кунед, савдо кунед, арзон кунед, махлуқ кунед гиред бардаро. Хелошон мебинед чӣ хел аст? Салон ҳозир тамошо мекунед. Марҳамат, ҳолати салон, кожни салон, чӣ дорад дигар бо ина? Мебелни салон, без ключҳои доступ дорад. Сидени лифт бардаро. Винкод занед бинед 2011 аст. Дидед, тоза 2011. Кожни руль, мультируль. Задаги надорад гуфтам ки винкодо занед бинед кен чӣ гап аст? Акустикаи JBL, обогрев сидени, старт-стоп ҳолати салонаш. Пробегаш 174,000 мил аст. Хулос бардаро нерхи ҳолат дорад. Аз хайр дорам. Бай аст. Чӣ хел аст бардар ҷони ман? Марҳамат кунед. Фикротон ҳатман наистед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Автодубай таҷи бошед. Ташаккури зиёд ба ман. Бардар ҷонои ман, апаҷоно, хоҳарҷоно, марҳамат тамошо кунед. Дӯстдорони Toyota Camry 6. Анаи Camry мо соли 2018 буд, комплектация XSE, мотори 3.5 кати. Американка аст албатта. Ҳолаташ беҳтарин аст бардаро. Чӣ хеле ки десоли на сафеди трёхкомпонияи аст. Барои чӣ ман ин мошина апаҷоно, хоҳарҷоно ҳам гуфтам бардаро. Медонед барои чӣ ҳозир бардаро? То охири видео тамошо кунед мефаҳмед. ҳолаташ хушроак, аз рӯи винкод ба фикрам бампери пеш задагӣ дорад, тамом балонош дар ҳолати хуб, болош панорама ҳам дорад бардаро. Нигоҳ кунед, без ключҳои доступ, старт-стоп, наворотош хушрӯ бошад XSE. На. Пешош фарош духоша буд, стопошам фарош сехоша, стопош духоша бардаро. Ақибоша бинед чӣ хушроак аст. XSE бардаро навороти хушрӯ дорад, панорама, обогрев, старт-стоп, проекция, ҳама наворотош аст. ҳозир мебинед. Марҳамат. Ана марҳамат, нигоҳ кунед бардаро. Дидед барои чӣ духтара кофтан? Сеташ бардаро яхе сирхи бардови аст. Нигоҳ кунед, ҷигари аст. Пилёнкаи сафед кашидагиам бардар ҷоно. Ана панорамам дорад, без ключҳои доступ, датчик слипихзон, сидени лифт, винкод бардаро назанед бинед 2017 8 моҳа даст бедараш. Кожни салон. ин бо бардаро пешу ақиб камера ҳам доштааст. Пробегаш 171,000 км, полни бак бензин дорад бардаро. Полни бак бензин заправка нав кардем гуфта. Пробегаш ҳам кам 170,000 км. Проекция, удержание полоса, радар, на ҳама чӣ дорад, ҳамаш кор мекардааст бардаро.
دیدید بالا монитор шабинед акустикаи JBL кати ҳолати салонаш хушрӯ подсветкам дорад абагриф сидени беспроводной дарака стартсол дувофони климат контрол кондитсионерошам хушрӯ кор карда истодааст бардаро хеле аст набардаҷони ман марҳамат кунед сироч фурӯхта мешавад албатта боз муомила ҳам дорад фикротон насед лайка фаромӯш накунед бо канали автодубай теҷа гӯшед аз канали мо мошини арзон дастрас ва мошини ба таби дили худатонро боварӣ дорам ҳатман пайдо мекунед бай бардарҷоно тамошо кунед ана боз ятаи дигар карол овардагаан подписчикои мо срочно мегӯянд ки акаҷон омара фурӯшем зангирем пули қалин додан дар кор аст 85000 сомон нарх фурӯшида муомила доштааст мошина аз худи кулоб овардан хато накунем агар подписчикои ашаддии мо аст мотор 1.8 аст бардаро мошинча халиҷи дубаи солаш 2012 ҳолаташ хушрак аст ки мотораш бардаро 1.8 номерош падарка 0200 тонировка ҳуҷҷатош бошад то охири сола тонировка ҳуҷҷат доштааст бардаро марҳамат кунед дискачош бинед чӣ хеле дискош аз Corolla 2 аст ҳолаташ бардаро камбудӣ надорад хушрак аст сабаби фурӯхта нагуфтем бардаро ана ахирошам мебинем кондитсионерошам кор мекунад мотор 1.8 XL будааст комплектатсия бад нест бардаро 85000 нархи беҳтарин аст срочно фурӯхта мешавад боз муомила дорад боз арзон карда мешавад бардарҷоно биёед аз наздик тамошо кунед савдо кунед арзон кунед гирид на ҳолати салона бинед чӣ хел аст салонош хушрак аст салони лампаги аст бардаро коробка автомат аст 2012 сол ана апшикош камкам бардаро инҷош кор дорад ин апшикоша хушрӯ кунед аксам диска калон дар кор ана кондитсионераш хушрӯ кор мекунад монитори андроид дорад ҳолати салончошани худатон овор бинед пробегаш бошад агар ана пробегаш 300000 километр гашта будааст на километр аст мил не бардаро 300000 километр гашта хайр дорум марҳамат кунед чӣ хел аст бай аст чӣ хел аст бардарҷони ман марҳамат фикротон ҳатман насед лайка фаромӯш накунед бо канали автодубай теҷа бошед аз канали мо мошини арзон дастрас ва мошини ба таби дили худатонро боварӣ дорам ҳатман пайдо мекунед ташаккури зиёд ба бардарҷонои ман духтарако пашкона бай тамошо кунед боз ятаи дигар саб сафедак хушрак хундай элантра бардаро соли 2012 тонировка ҳуҷҷатош бардарҷоно ягон 10 моҳ 11 моҳи дигар будааст бардаро нав гузарондаган ҳолаташ беҳтарин ягон камбудӣ надорад мотор 6 бардарҷонои ман такси гаштагӣ нест 4 бардаро 4 диска балонаш на панал расходошам бисёр кам 8 литр 9 литр расход доштааст нигоҳ кунед бардаро чӣ хел хушрак аст нархи беҳтарин ба розӣ кардагиам успет кунед срочно 85000 сом бардаро нарха нигоҳ кунед 90000 сом фурӯшида будам мошин халиҷи аст дубаи срочно на тонировкаи 100% дорад кузуфоша нигоҳ кунед бардаро диска балончош лав камал даст бошам мебинем элантра бардаро элантра мешад дубаи америка номерчошам хушрак аст номерошам марҳамат бардарои ман успет кунед срочно салом алдир тамошо мекунед марҳамат ҳолати салон дидед чӣ хел хушрак аст подсветкачошам аст салонаш светли мешад ана ина инҷа чӣ бошад нами антенна чӣ аст нами ахил бошад мемонад хуб сиденья ручной подсветкачош чиқашрӯ мониторчои андроид салонош бисёр идеални даста чётки пробегашам бинед чӣ кам 155000 километр пробег бензин хони аст машина газ дорад небояд бензин холӣ бошад марҳамат 120000 ба истодаст акаҷон беҳад расход кардем фурӯшида хайми подсветкашу мониторашам ин чизошо расход кардем ва диска балончошам напанав аст чӣ хел аст набардарои ман марҳамат кунед фикротон ҳатман насед лайка фаромӯш накунед бо канали автодубай теҷа бошед аз канали мо мошини арзон дастрас ва мошини ба таби дили худатонро боварӣ дорам ҳатман пайдо мекунед на бай аст мошинча ҷонои ман бай тамошо кунед шумо бардаро ана ин BMW-ча бинед бардарои ман BMW X5 кузуфи F15 ҳолати беҳтарин кати бардаро нархашам нархи беҳтарин ба розӣ кардем ки хуб мошин бардаро ба фикрам ки задагӣ надорад закрас кати омадагӣ будааст комплектатсияшам бисёр багати аст аз ҷоя тамошо мекунем нархашам бардаро срочни 230000 сом ба розӣ кардан бардаро шаяд номерои зур доштааст бардаро пеш фарош бардарои ман адаптивни лед оригинал баъд ин пакет оригинал аст бамперош бардарои ман нигоҳ кунед губба дорад ба кабинкачош бардарои ман бетмем даст кришкачоша бинед хуб баъд бардаро се қатора аст мошин се қатора серия даст диска балонош нав X-Drive 305 бензин дарош давочик дорад бардаро ахибошам нигоҳ кунед чӣ дерски част мошини ҳолаташ беҳтарин аст бардаро марҳамат срочно 230000 боз муомила дорад америкаи тоза даст балонош напанал без ключҳои доступ салона бинед чӣ хушрӯ ахибош климат контрол кожаи салон кожааш дар ҳолати хуб аст ана шторкачошам ҳаст шилдикчои эмкати дароша гуфтем накунем давочик дорад бардаро дарош мекашад хуб боз чӣ дорад сиденьи лифт панна сиденьи эмкати бардаро сиденьёши ламаиши аст бо
винко 2015 то за моҳи январ бардаро занед бинед винкодашо бардаро کنید چی گپ است акустика харма кардум пробегаш кам удержание полоса доштааст бардаро 139000 километр пробег доштааст кондитсионерош ях ҳама багрев сидени ҳам вентиляция сидени дорад торпедош бардаро кожаи напактина кожаи напа мегана иде торпедош хушрот аст мошинча бардаро рости гап зинда аст ана BMW бошад нами хел BMW бошад бардаро нигоҳ кунед роҳат карда ҳай карда мегардед ҳолаташ бардаро идеалӣ аст панорама ҳам доштааст ватан бо кӯсиё кади бо панорама ҳам дорад бардаро навороташ жиҳли ба сабаби вентиляция проекция камераи 360 градуса харман кардум давочик машина наворот аст охин имрӯз ҳам кожааш напабдаст бардаро кожаи напа мегана хел кожаи нигоҳ кунед чӣ хушрак аст бай چی خیلی است نباردار جنوی من مرحمت کنید فکرتون نتید لایک فراموش نکنید با کانال ما ابونه شید بود ماشین ارزان دسترس میتونید از کانال ما فایده کنید بای از باردار تشکر زیاد با ما جنوی من مرحمت срочно با زیادت دیگر تایوتا اولون نرخ ارزان دسترس کردید срочно فروخته میشد باردار نرخ 127000 сом برای подписчикои авто Дубай TJ باردار من سالش 2014 است یک دو ماه دیگر تخص موتور دارد باردار مرحمت کنید حالتش شروع بهترین حالت دیسپچش بالونش در حالت خوب کузовошам тоза аст бардаро ахимошам мегӯфтед дидед бардаро чӣ хушбахт аввалон чӣ лимитед бошад ё XL барои ки инҷо шилди ки лимитедша кандагиам ҳозир мебинем да бардаро агар лимитед бошад зур аст эс ключҳои доступне ақибаш дорад пешаш чӣ ба надорад ручкаша инҷо шадиш кардам ҳозир не бардаро XL даст лимитед не салонои сиёҳ кожни салон аст бардаро сидени лифт дорад бардаро винко 2013 даст бардаро ана салон мебинем кожни салон салони сиёҳ пробег 194000 мил гаштаги салонаш бахши сидени кондитсионер кор карда шудааст кондитсионерош яхбарин кожни рул мультирул лабовояш камтара решини доштааст бардаро ана бардаро ҷонои ман моторчошам бинед моторошам хушбак штаги дидам тоза кас мешинша مرحمت کنید نرخ بهتری خیلی از بردارجانای من ارزنده است یعنی فکرتون حتما نرسید لایک فراموش نکنید با کانال هفته دوبای تجربه باشید از کانال ما ماشین ارزان دسترس و از همه مهمش ماشینی با تبدیلی خودتون رو حتما پیدا میکنید بای از بردارجانای من مرحمت چند روز است که راستیگه ببینم چند کس چند بردارا اکو بیوایدی سون پلیس پرسه ایستادن یک تا موندم از مسجد آورده گیدن در خاطرتون باشد سال 2023 بود یا 24 بود مدل 25 نبود کراچی این مدل 25 است باردارا پرابگش چند بود پرابگش 1400 کیلومتر بود شد نه پناه از باردارا و 2 سال موندم فروختم این باردارا آخرین نرخ سرچ 223000 سوم ایستادن به 110 مون تنیرافکا حجت دارد باردارا زپاس خودش 610 گفتن 605 گفتن چند شدیم 605 است باردارو 360 градуса камера дорад яки мошинча бардаро тозаки хушрак на панав аст биад махсус шуд пачка аст бардаро ягон ҷош нуди сузан бар ин кор надорад танҳо якта номер мегиред бардаро баъд тамом ҳай карда мегардед запас ходам бинеда 605 500 агар 100% гардад бас аст як заряд монид бардаро як моҳ мегардед саи дахило ин ҳолати салон салонаш бинед чӣ хушрак аст я мошине мебинед шодаки хушрас ба ҳузур мешинед дидед бардаро рақибош дефлектор чошам аст инҷо форточка чошам аст бардаро сиденишо бинед чӣ хел подсветкаи салонашам бисёр хушру болош полни панорама аст панорама салона мебинем бесключевой доступ датчик слипер сидени лифт ана 1400 километр пробег кожни рул мультирул ҳолати салонаш ҳама багрев сидени ҳам вентиляция сидени дорад бардаро селектор чошер бид камераи 360 градусошам ҳаст ҳолати салонаш хушрак аст бай аст мошинча рости беҳад мақул шуд натили сиёш чӣ хел аст бардарҷоно ҳаст хер доро марҳамат кунед 223000 сом охирин нарх бесавдо чӣ хел аст бардарҷонои ман марҳамат кунед варианти беҳтарин успед кунед бардарои мошина боварӣ дорам ки ҷошба савдо мекунанд мехаранд барои ки электромобилои растамошка шуда истодаст бардаро ана нархошон хеле уҷа фарқ кард аҳамият додагӣ бошед ҷе нархошон аз ин баъд ба фикрам ки қиматтар мешаванд марҳамат фикратон несед лайка фаромӯш накунед бо канали авто дубай тж бошед бардарои бай аст барои ман нигоҳ кунед ана Toyota RAV4 беҳтарин дорум биқаги аз гуфти гапо ин RAV4 мо бардарҷонои ман корейский даст корейский вариант бардарҷоно корейскиҳо медонед қиматтар мешаванд корейскиҳо мошинашон бисёр хушрӯ мешавад аксарияташ
ана солаш чанд буд ин мошина 2015 буд 16 буд 2015 буд аст мотори 2.0 бардорҷон ман растамошка шудаги утилизатсия шудаги ҳуҷҷатҳои солума гузарондаган тайёр аст мошин мегиред фақат ҳай мекунед мегардед сафед трёх компонентни бардорҷон 4 веди аст 4 диска бавунҳошам мав кузуфҳошам тоза нигоҳ кинед бардоро ҳач кас мошинча нархашам беҳтарин 200 нархаш бардоро 220 000 сом муомила доштааст инҷо бардорҷон шилдикчои хитоӣ доштааст мегӯянд ки на южни корейский гуфта мо гирифтагем бояд корея бошад гуфта истодан бардоро кан ябор бинед кани мошинча корейский аст ё ки хитоӣ аст лекин на пана хушрояк аст ана ҳолати салонаш бардоро кожни салон салонаш бардоро кожашон дар ҳолати хуб на пана аст бардоро 220 000 300 хушрӯ муомила дорад хушрӯ арзон карда мешавад кани винкодаш мегӯянд ки на корейский аз корея овардан аз корея овардаги буданд мо харидем гуфтан ана ҳолати салонаш салончош хушрояк аст бардоро ман телефончошам бинед корейский аст хитоӣ аст япония аст мислига аст эко режим спорт режим дорад бардоро ана пробегаша ҳозир дидан дар кор бардоро кани чанда гаштаги аст нигоҳ кунед 160 000 километр гаштаги аст бардоро пробегашам ҳолати салонаш нигоҳ кунед салончош хушрояк аст бай аст мошинча срочный аст чӣ хел аст на бардорҷонои ман чӣ гуфтанед мошин хитоӣ бошад ё корейский фикратон нерасед бардоро лайка фаромӯш накунед бо канали мо бошед мошинои арзон дастрас бо эрдорам аз канали мо пайдо мекунед бардорои ман ташаккури зиёд ба диққататон бай